ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хелен созаи хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай. имрӯз 16 августи 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 113 сомонӣ. бародари азиз гӯш кинед ки дар ма чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. мошин рӯй кардагӣ нестае, он кас мошини арзон дошта бошед дар ма рӯй кинед ки яда ака присиде сабит. замини арзон ҳастае дар ноҳияи фархор, замини арзон ҳастае дар ноҳияи вахш, магазини фурӯшӣ ҳастае дар ноҳияи шаҳри туз. хонаҳои замини арзонак сар мешавад ноҳияи фархор, ноҳияи восе ва шаҳри душанбе. квартираҳои арзонак ҳастае дар ноҳияи рӯдакӣ, шаҳри кӯлоб, шаҳри ҳисор ва шаҳри душанбе. қизиқи видео ҳамие ки я заминаи 47000 сомониш мега ва як комната квартира ҳастае 140000 сомон. бародари ғарибон, шумо метавонед ки я замина 412000 рубл да бихарен ва як комната квартира ҳастае 1228000 рубл. ва дигар чизои арзон ҳам рӯй кардагам. видео имзора ба қизиқ то охирша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи наво шумода мақбул мешава. мисли ҳар вақте аддона лайкира бижиқен, касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен дар канал подписатсия кунен. ана ки меҳри мо суста. ана бобиҷон, لبای ماشینا را دیده؟ ها دیدم شرکت بختیار و بهرامجان در روسیه در انمین بارهایی که تاجیکستان میآیند ها بازار صدوات و لوبلینا جمع میشوند. بارهایی که بود در گرد اطراف است همه رایگان جمع آوری میشوند. همین بارها را برای تاجیکستان آوردن کو از روی وزن با انصاف نرخ‌گذاری کرده میشود. بچه انا وقتی که بارها آمد به تاجیکستان که در آمد از همین خوجند باستانی سر کرده تقسیمات سر میشود. بعد دوشنبه شهر در آمده دیگر جاها ناحیه‌های گرد اطراف با عموما ناحیه عموما تمام شهر و ناحیه‌های تاجیکستان بارها تقسیم میشود. بابی جان از همه اساسش کفالت دارد. نه گرانتیا بله هی نویر حکای باباش شما فهمیدید این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید در خانه تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش می آمده. бародари азиз мегзарем ва 1 миллиони имрӯза бачаи ашкидор навора сар мекуна. бо диққат гӯш кунен, телевизора пасттар кунен. квартираҳои фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, шаҳраки мирзо турсунзода, деҳаи мавҷ, ориентир, чойхона, радиостансия. як хонага квартираи 68 квадратни метраи дар 5 этаж қарор дорад. ремонтиш 100%, нархиш 230000 сомонӣ мега. маслиҳат дар бораи нархиш танҳо дар даруни квартира мешава мега. алиша мешава ба квартира дар шаҳри душанбе ё ин ки мошинҳои 2011 боша болои суманбитан мешава ва беғарзи квартира дар доми барамбидагиш бо дигар хел квартираҳои фурӯширам дора. а як хонага то 4 хонагара бародари азиз ҳами ака квартираҳои фурӯшӣ дора. нархошон 190000 сомонӣ болоай. дӯстони азиз, хайч хеле ки гуфтам ай ноҳияи рӯдакӣ як мисол касе квартира дар кораиша занг бизанен. беғарзи квартира бо дигар хел квартираҳои арзонам дора. мегзарем ба 2 миллиони имрӯза. бо диққат гӯш кунен. касе ки ай ноҳияи фархорем бародари азиз бо диққат мара гӯш кунен, лайкҳоро бижихен. хонаи фасоне десен қарор дорад дар ноҳияи фархор, ҷамоати зафар, деҳаи саховат. 7 сутиқ заминаи 3 дар хона ба верандаш кардагӣ, як времянкаи дига ҳам дора. анҷомхона, баня, аловхона, оғил, навес доштаи. ремонти хонаҳо миёнае бародари азиз. овсич мега ҳастаи, мактаб, банк, балниса дар пешай. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% бародари азиз. нархиш 235000 сомонӣ мега. марҳамат бародари азиз, касе ки ай ноҳияи фархорен ё мисол ай ноҳияи фархор хонахар бошен, занг бизанен, қатъияка маслиҳат кунен. номерои тоҷикистон шам ҳастае, дар номерои россияш ватсапам дора. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.
як хел киноҳои озира дар байншон яктанимта реклама дора. мо ҳам бардруи азиз ай ҳамво ёд гирифтем. бардруи азиз компанияке бозоралӣ ва компанияке назара шумо тавсия метем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област, ай пеши хонатон, ай ҷои кортон, ай усталчаи пеши худана мисол падестон шуморо гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меоранд. бардруи азиз компанияи беҳтаринай я 10 сола таҷрибаи корӣ дора. нарша гуфта ки 7500 рубл бугу. ай ҳамада компания арзон бардруи азиз 7500 рубл. агар ҳозир занг бизанӣ бугӯ ки номероро ай канали Сауду теҷа гирифтам, шумо да бо арзон мекуна. бардруи азиз хеле ки дар аввали видео гуфтам як магазини фурӯшӣ модорӣ кардагиян. ина бардруи азиз ҳозир амура гап мезанам, бо диққат гӯш кунед. магазини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, деҳаи Навобод. 1 сотиқ заминаш будай, магазин худаш 7/4 ай, складаш 10/3 ай, бо 2 хонаи дига дар дарунаш дора. размери хонаҳо 7/6 ай. хонаҳоро метавонед ки мақсад ягон чи дига бикунед. документош ҳамаш тайёрай, свет дора. сари раҳи калондай, савдош созай бардруи азиз, мактаб, балниса, раҳи мошин наздик будай. нарша бардруи азиз 110 000 сомон. мега касе харидор бошем бо савдо мешава. хеле ки гуфтам бардруи азиз, магазин ана 7/4 ай, 1 сотиқ заминаш будай, бо 2 хонаи дига дора. метавонед ки мақсад бигирен ягон сартарошхона бо мисол ягон чи дига бикунед дар хонаша. номерои телефонаша занг зада ана маълумоти пиррара бигирен. бардруи азиз, касе ки мада подписатсия кардагиен, марҳамат замини арзона биқапен. касе ки подписатсия кардагиен бардруи азиз, видеоҳои ма ҳамвода мерава. ина бардруи азиз, замини арзон қарор дорад дар ноҳияи Фархор, калхози 40-солагӣ, участкаи Сомончӣ. 7 сотиқ заминаи фундаменти гирди заборош рехтагиай мега, овсвеч ҳастай, ҳуҷҷатош 100% ай, замин пишти мактаби 22 ай. балниса, магазин наздик будай бардруи азиз, нархша 47 000 сомонӣ мега. ина бардруи азиз, бо мегӯянд ки Саудутиҷи ту замини арзон намемонӣ. марҳамат бардруи азиз, ҳозир зангиш бизанем, бигӯянд ки номерора ай канали бачаи ачкидорро гирифтам бугӯ. ҳозир занг бизан бардруи азиз, 47 000 сомон бо як чи дигаша арзон мекуна. бардруи азиз, ин номерои ма. агар шумо замин, хона, квартира ягон чи барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар номерои WhatsApp мароӣ кунед. ма барои харидоро рекламаи зуруш мекунам. ва дӯстони азиз, ана апашко, модаро, хоҳаро, агар шумо ҷои кор кофтеса бошед, ҳамин апашкара гӯш кунед. ассалому алайкум бонувони зебову бисёр ҳамгиромӣ. рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошаду ва рӯзгоратон пур аз неъмат. бонувони азизу меҳрубон, ҳар яке мо аз сифати аълои косметикаи кореягӣ шиносу бохабар шудем ва имрӯз яке аз ширкати Атоми косметикаи Корея дари худро барои мо занҳои хонашин боз намуд. бонувони азиз, шуморо ба компания Атоми ки худ кору фаъолият карда соҳиби маошҳои хуб гаштанд ба кор даъват мекунам. дар ширкати мо зиёда аз 4-5 ҳазор занҳои тоҷику узбек аъзо шуда кору фаъолият доранд. аз он ҷумла мардҳоям. бонувони азиз, бетараф набошед. қадами аввалинҳо аввалин аст. компания Атоми кору фаъолияти худро аз 2009 сол сар кард ва бо маҳсулотҳои бо сифати аълои худ машҳур гашт. бардруи азиз, касе ки ай ноҳияи вахш ё ноҳияи кушонёне, бо диққат мара гӯш кунед. замини арзона гап мезанам. сирошна замини фурӯшӣ қарор дорад дар райони вахш, наздики ошхонаи Бахт. 3.5 сотиқ замини назди ҳавлигия бардруи азиз, замини холияй мега. карочи ана ними замини хонаша фурӯхтесай. нархиш 75 000 сомонӣ мега. 75 000 сом бардруи азиз, ана касе харидор бошем бо арзон мешава. маълумоти бештара зангиш бизанед. мегзарем ба шашум эълони имрӯза. лайка ҷиқиди ё нерост шавугу. дӯстони азиз, хонаи дишен қарор дорад дар ноҳияи Восе, деҳаи Қайнар. 6 сотиқ заминай, 4 дар хона дора, баният дар даруншай, веран, подвал доштай, ремонти хонаҳо коробкай,
او سویچ مگه هسته اوی چشمه در پیشه حجتوش خچون میکنن میتن 5 کم از انا گرابولاسته 1 کم از شبیونکا و 1 کم از دیگه خوکی سفید داشته زونی عزیز پیش خونه در پارک چویخونه بالنیسا نزدیک بده بردروی عزیز همه چی نزدیک خونه جوی زور ده نرشه 250,000 سامانی میگه کسی خریدار باشین زنگ بزنین بگن که نمره رای کانال سعودو تیجی گرفتم شما دا با سعودو میکنه بردروی عزیز میگذاریم به هفتم اعلان امروزه کسی که شهر دوشنبه با دقت گوش کنین خانه فسون خوش دسین قرار داره در شهر دوشنبه دهه 4 کارون 7 سوتیق زمینه 4 در خانه با کلدار شای 1 پدوال هم داشته با 2 در خانه وریمینکا با کلدارش هسته ремонташ пад абои гуфтагиай ов свеч мега ҳастай кули овам дора ҳуҷҷатоша тайёр кардесан газхона ҳамом ошхона ҳезмхона ҳоҷатхона ва 2 чойлови калон доштаи дӯстони азиз дарахтҳои мевадиҳандаам дора гирди хона маҳкам кардагӣ дарвоза часпондагӣ бардруи азиз хона ҷои беҳтарин дай нархшам арзон гуфтесай нарша бардруи азиз $55,000 мега ба сомонӣ ҳисобкитобаш кардем 600,000 сомон мешавад дӯстони азиз касе харидори аниқ бошед номерои телефонаш ватсап дора занг бизанед бигӯед ки номерои канали савдо тиҷӣ гирифтум шумо да бо савдо мекунад ва чевчабхия кофе талх авзаки ба фикрам ховд бурдисая мегзарем ба яд квартире арзон ба шабахайра мумкин бихонем бардруи азизи квартире десен қарор дора дар шаҳри кӯлоб як хонага квартира дар 6 этаж қарор дора 34 квадратни метрай дом навастройка квартирара нав ремонт кардаги мега соҳиби квартира маълумот дагия ки як хонага дар шаҳри кӯлоб кӯчаи шамсиддини шоҳин доми 45 назди стадион як хонага 6 этаж да мега нархиш 150,000 сомонӣ салафани танген қати бардури азиз пула мебарӣ метива медрой зиндагӣ мекунӣ ҳамаш тайёр будай бисёри бардурои россия гуфтанд ки ака шаҳри ҳисор квартира намемонӣ гуфтисан гуфтум гап нест бардурои азиз ҳамин дар комментария як ҷое мегӯянд ман арзонтар ёфтам мисол барои шуморо реклама мекунам ина бардурои азиз хотири ҳам бардурое ки дар ғарибӣ қарор доранд марҳамат квартираи арзонаи шаҳри ҳисор гӯш кунед квартира десен қарор дора дар шаҳри ҳисор як хонага квартира дар 5 этаж қарор дора 28 квадратни метрай домои пешинаи квартира ремонт доштай соҳиби квартира маълумот дагия ки хона дар шаҳри ҳисор ба тамоми шароитош мега ба чиза чораш фурӯхта мешавад ремонтош нав ову барқиш доимияй мактаб садик наздикай маркази шаҳри ҳисор дабудай бардури азиз нархиш 140,000 сомон касе харидор бошем бо таргават мекна яъне ки арзон мекуна бо бардури азиз маълумотшо нависагим харидорои аниқ занг бизанед ки видеои пешнара аҳамият додум комментарияда нависанд ки шаҳри душанбе квартира арзон бумон ина бардури азиз квартира десен қарор дора дар шаҳри душанбе дехонага квартира дар 1 этаж қарор дора 40 квадратни метрай дом навастройка квартира ремонт дошта ҳисоби квартира маълумот дагия ки хонаи фурӯшӣ воқеъ дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ поёни бозори корвон гравзавод духонага дар якум ошёна қарор дора мега дар расм яъне ки дар сурат мисол чизе ки мебинен ҳамаш ҳамин хелай нарша бардурои азиз 190,000 сомонӣ мега арзон мекуна мисол арзон мекуна намекуна нависагӣ нест фақат нависагия ки 190,000 сомон касе харидор бошем бардурои азиз занг бизанед числаи видеора нигоҳ кунед ки ҳатман хайнам хеле бардурои азиз гил дар болои бом ана видеои мо шид тамом ибад навори хонаҳои фурӯши имрӯза аз куҷое ки ана дута замини арзон хонаҳакои арзон рӯй карданд квартираҳакои арзон рӯй карданд ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам фикр мекунем ки хая нархҳои соз буд ана хая ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор ҳамун лайк дар пештонай ҳамун як дона лайки бепла ба ягон қошиқчаи шакархӯрӣ бизанед ва касе дар канали мо меҳмонем бардурои азиз форатон ки видеоҳои мара як рӯз пас тамошо кунед каналда у қавақтона намегира нем подписатсия ку бардурои азиз подписатсияра ҷиқиден зангулачара бологӣ дамонед видеоҳои ма шумо да мерава
ҳатман ҳамин кора бикунем бадруи азиз. Подписатсия раҷа хиден зангулачараологӣ дамонем видеоҳои ма шумода мерава як рӯз пас видео мекунам. Ва дӯстони азиз дига гапам надорам то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. Ва видеоя ана додарак аймону агар шароитотон боша ягон сомонӣ ягон рубли ёрдамаш кунен. дӯстони азиз додараке дар навори десем беморай вақт таваллуд шуданаш да соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардро почааш аввал сирх шуда баъди сирх шудан сиёҳ шуда дига илоҷиш нашуда дидан ки мисол почааш сиёҳ шуда почааш ай зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонаи бардро як ҳафта пас 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири аллоҳ хайр мекунанд чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд гуфтага барои дорувош мисол бу барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен.